Кртора бинен духтарако грандиозная акция рафтеста як бурак бинен турецки оригинал 650 сомон буд. Ина марамат камаш монда акция элон кардаган 400 сомона 400 сомон. Паплинаки беҳад сифати хуб дора. Шушта мепушен дизайни нав марамат ира бинен хи 6 хушро. Мара камашуна мемонум кассе да доставка дар курай духтаро муроҷиат кунен. Ина марамат 400 сомони кардаган. Ана михе паплини духтаги тайёри туркира ҳамаги дар 400 сомон харидорӣ кунен. Духтаро бо бинен нарх навора муқоиса кунен. Боварӣ дорум беҳтарин нархай маҳқултон мешава. То размери чанд дора? ай 44 تا 50 ترکیه دخترا 50 تا 56 58 خدمونه درست میگیره. اینا مرامت کس در کارای تیگریوفکا با سمبل مودا بسیاریو میپرسن. اینا ببینید چه خوش رو. انا منو همش 400 سومون شدگی ترکیه اوریجینال. مرامت رقمشون هم میمونم در روی اکران. دستافکا در کار باشه مراجعت کنین یا بیاین از نزدیک ببینین. Крутои Фатимара, Глорияра хтон медонен духтаро ки чанд смай 800-900 кам нестай. Марамат кам мондагиай 600 сомони акция элон кардагиай. На кадомиша мегирен ин моделиша бинен бо чихо хушру тоза Дубай якум сорчай духтаро даст кати овардагиай. На бори оригинал касседа дар корай духтара ко успет кунен. Марамат 600 сомон. Беҳад хушрӯи духтарака бори чандум шуд маш мода тавсия додестам. Крутои зур мебиёра бо нархоша намега нархош беҳтарин. Паплини Глория духтаро якта мегирен чанд сол шута мепушен бари модело ай мода намераванд. Ина ивайша бинен Глорияра хтон як бурак пирсен нарх навоша муқоиса кунен баъд метавонен ки харидорӣ кунен. Марамат 600 сомон шудагай. Ина Фатимаям якта мондагай. Ина модел якташ мондагай духтаро успет кунен бовар кунен 600 сомон. Хтон медонен ки ами чампла куртаяй ҳарирай янам сабуки хушрай ки на рангиш дига мешава на размериш дига меша хулас на як сангчаш меафта. Беҳтарин модел 600 сомон. Рақамашон астай доставка дар кор боша муроҷиат кунен. Дара ва как доставкатон мекунан. Медонам ки мухлисои норка хеле зиёдай дар подписчикои ман. Нигоҳ кунен норкои оригиналтон ёфтум ё бо эксклюзив фошай ҳар ҷода неста ин моделако. Марамат касседа дар корай. Ина 500 сомона норка ҳозир акция шудагиай кам мондай 350 сомония. Ина модел 350 сомон. Ина вай макасим кашам ҳастай 350 сомон. Кожаи натуральни духтаро марамат метавонен биён бо аз наздик бинен. Ҳамаш моли Дубай беҳад сифатои хуб норка Туркия. Ана баъд ин шлёпко ҳамаш Дубай духтаро. Ино ҳамаш ҳозир акция рафтестай 200-250 шлёпко 200-250. Ина оригиналош касседа дар курай ма рақамошона мемонум духтаро. Ира бинен ҳамаш моделои 2025 ҳамаш моделои новинкаи ҳермсора диден. И сангчоша бинен хтон мефаҳмен. Мана беҳад хушрӯвай качествашда гарантия метиҳанд. Ина ҳермсои ваёшам ҳастай тигровкашам ҳастай. Ина цветам кам ёфтай лекин назди хӯрак дастай бинависен доставкатон мекунанд. Ина шлёпкаошанам бинен. Ина намудорам бинен. Ино чандиан? 250 сомон. Ина зела оригинал мор. Ина бренди мора чанд кардаен? 300 сомон. Ана 300 сомон моделша бинен чихе хушрӯвай. Ди размер мондагиай тамом успет кунен. Иша бинен қа каблучок шудобняе. И чанд пулай? 500 ина ям 500 буд. Ҳозир 300 сомон кардагиай. Духтаро ин нуқтаи савдора тез маш мода тавсия метиҳам даётон боша. Ами борои оригинал доран. хичон ба даст мебиёран. Баъд нархошона аҳамияти нархошон дастрасай. Хеле фарқкунандаай. Беҳад арзон нисбат ба бисёр ҷо бисёр арзон метиҳанд. Марамат шлёпка гирифтаниен, пояфзол гирифтаниен нависен доставкатон мекунанд. Боз як грандиозная акция духтарако ина кассе барои туи киртаков теста буд. Марҳамат ана мин нуқтаи савдо биёен бовар кунен ку киртои қимати бархтои оригинала арзон кардаган 1300 сомона кирта диден бархти оригинал 1000 сомон шудагиай. Ана иҷода оз якчанд намуди дигашам аста ёшам нишонтон метим. Ман амино адаётон боша 1600 сомона буда. Ҳозир 1200 сомона. 1200 сомон моделакош бисёрай духтаро биён аз наздик пушен. И оригиналошай хичон ручной бора гулчин карда миёран ай Дубай. Марҳамат метавонед диден духтарако омада пушен бархачам падбаланди фасонай сангчошам тозаяй. Мана кадомиша мегирен 1200 сомонан. Мана бинен чихе моделако хушрӯвани шашта фасонай шашта фасон. Шумо агар наворда хушрӯ надида бошен нависен расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд. Ё ки биён
бошен бинен. Ана бад глорияра хитон медонен нархш чанд сомай. Ҳами глориё аз 2000 ами 1900 2000 ай нархш. Лекин иҷа дози кам мондагай 1700 1700 сомон кардаган. На касоне ки моли Дубай ки нами киртои глорияра гирифтаган хичон медонанд ки нархои и бренд кирташ чанд сомай. И медонед бархтошон тозай баъд нами корои дастия беҳад майдакорӣ дора беҳад хушрӯай коруш чӣ намешава. Ана ба инаиш боша 1400 сомон иам бренди глория. Биёен як бор муқоиса кунен бинен ҳама тарафа баъд метавонен харидорӣ кунен. Инаи вайшая болопӯшуш и чандай? И бори алманалая бори алманалай духтарако 5000 анамхе болопӯшай ҳозир 2500 кардаган. Як бор хай хитон биёед духтарако аз наздик биненда и ҳам сангош фарқ кунандай ҳама тарафа и шарфшай шарфша бинен шарфша мамхе кори дастӣ рафтагай. Бори алманала хитон медонен ки дар Дубай ами якм сорт бори бе мисол эксклюзив дар алманалай инҷада инамудуш аст бо инаи сафедакшам хелеая ана инам ҳамихе бори оригиналай. хулоса рақамашон ҳаст нависен. Як хушхабар барои арӯсако барои духтарако нигоҳ кунен. Анамхе сумкои кори дастӣ клачои фасона ки 700 сомон буд моли Дубай ҳозир чанд сом шид? 400 сомон акция рафтаестай 400 сомонӣ кардаган. Хитон медонен ино чӣ хеле сумкачайна касе ки нархои ҳамира интересоват кардагӣ буд ё ки харидагиай медона ки 700 сомониян. Ана иҷада ҳозир акция рафтаестай 400 сомон. Ана баъд и пойафзолам дора шлёпкаша бинен чӣ хушрӯ акция рафтаеста иша 300 сомон тоза моли Дубай духтаро метонен нарӯсако духтарако бигирен аҷоиб хушрӯчаира бинен ухе беҳад фасонай ма рақамашонам мемонам даставка доран. Ана и моделша нигоҳ кунен. И чанд сома буд ки ина хеле сумучкои бои гуфти гапо 1300 сомона духтаро 800 сомон шидагай. Ина марамат касоне ки анам хел ба яком мекунан эксклюзиво биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. Иша боша 400 сомон кардагиан. Инами ҳамаш муҳрае духтаро. И шлёпко 300 сомони дита мондай. Ина ира бинен чӣ хушрӯ. Ира чанд карден? Ира бинен чӣ. И чанд сом буд пеш? Ина 800 сомона сумучка. Нархш ҳозир 600 сомон шидагай. Хулоса рақамо ҳаст барои маълумоти бештар метавонед муроҷиат кунен. Баъд иҷада бо ваям доран амхе пижамои хушрӯ доран моли Дубаю Туркӣ ҳамаи борошон Туркию Дубаяй марамад нависен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Хе халато ҳастай халатои вай доран парни тоқа баъд бо ҳаст пижама пастелни билё ҳамаи чӣ меёбен дастархонои фасон хулоса бинависен бо мефаҳмонантона. Духтарако аксияи беҳтарин рафтаестай ин материалое ки 3500 материалои фараноз бои тозаошай ҳамаш нигоҳ кунед кори дастияй 3500 кам нестай акция рафтаестай 2200 сомон шидагая. Ина успед кунен якта дутай дигаш мондагай тамом мешава беҳад хушрӯай. Инам глоша дидестен ҳамаш кори дастияй ручная работа. Ина ваёша бинен чихе фасон хулоса нависен бо расми оригиналша гуфти гапо мепартояндтона баъзур тамошо кунед интихоб кунед. Омада агар битонен биёен аз наздик бинед баъд интихоб кунед духтаро. баъд иҷода бо инаи сетичниё ҳаст. Инора чанд каден? Инора 1700 сомон 700 сомон. Ва духтарако шок мана 1700 сомона анам хел сетко ҳастай ки ино ҳамаш кори дастӣ рафтагай моли Дубаяй 1700 сомона 700 сомон шидагай. Ина беҳад хушрӯ арӯсакои шанси беҳтаринай барои шумо ки киртои қиматира бо нархи дастрас қариб медонед айним зиёд арзон кардагиан. Ина ира бинен ху чӣ хушрӯ 70% мана аз 1700 сомон 700 сомон шидагай. духтарои шанс аз даст надиҳед. Ина арӯсакода беҳад хушрӯ ва ира бинен хе мекован ягон чизи необычни хушрӯ марамат. Ана инами 1000 чанд сома буд? 1500 сомона духтаро сангш санги оригинал марамат нархш боша ҳозир 900 сомон шуда якта шудаташ мондая якта монда будай духтарако марамат и сангош медонен тозаяй сангчош оригиналай духтаро. Ина марамат дар кортон боша бархча бинен чихе фасонакай ай 1500 сомон 900 сомон шудагай. Иҷада инчунин бархтои оригиналам доран
ё чанд план 850 будан 650. اینا оригиналои алманалайку духтаро 900 1200 ам яхелша мефурӯшанд. ҳозир чанд сум кадем 650 сомон. хай биёин аз наздик бо бинен хитон мефаҳмин сифатша. қафо намонен аз аксия духтаракои азиз нигоҳ кунен 1000 сомона ҷакардои Дубай 650 сомон акция шидагай. Марамад ина касседа дар корай 650 сомони ино сабукакан дар тобистон ба ҳазур мепушен вишивка рафтагай. Нигоҳ кунен иҷада ҳам и моделиш ҳастай, ҳам мана и моделиш ҳастай, вишивкаи лавдоманиш тунуктаракай бинен чӣ хушрӯ. Кадомиша мегирен духтарако марамад ами 5-6 либоси дигаш мондагай. Успет кунен биёен 650 сомони да харидорӣ кунен. Омада наметонен. Ма рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Марамад муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. Ира бинен охи цветоша бинен чӣ хушрӯи лавоша диден ҳам хе тур рафтагай. аҷоибот материал бо нархи дастрас пешниҳод шуда истай тамошобино. Ина барои арӯсако мегиранд, мисол барои хутон мегирен занҳои азиз. Беҳтарин вариантай ки инам хе киртаи 1000 сумара аз иҷа 650 сомонда харидорӣ кунен. Бо бренам аҷора бинен муқоиса кунен, баъд метонен ки омада ира дида харидорӣ кунен. Пастелни билиёи турки оригинал духтарако инами аленора хутон медонен нархи чанд сумай. Акция рафтестай марҳамат 350 сомон кардаган. ира бинен ям қафасоне ҳастай ки якта мегирен бовар кунен хеле истифода мебарен ҳичи намешава. ира бинен ин на рангш дига мешава на катушки мезана. Беҳтарин айна диден духтарако чӣ фасонан ҳамаи ҳамия 350 сомони алено. баъд иҷада бо дигар чизакоям дора нозиман шумода нишон метим. як бораги дастархона хушрӯгиша бинен духтаро ҳамаш бо салфеткош катия диден чӣ хушрӯ жемчугдор вишивкаш тоза гипюр дора бо диден духтаро. ин амуда чанд карден 700 сомон шидагиай беҳад фасонакай бои гуфтигапо. ина марамад метавонен бо биён аз наздик бинен. ина бинен то хушрӯчаи салфеткоша бинен худашам хе тайёрак дизайн карда мондагиай. марамад 700 сомон арӯсако биёен. ана баъд ини ҷада вай ҳастай покрывал ҳастай барои арӯсако вишивкадор бинен чӣ фасон 800 сомон ай 1200 сомона покрывали туркия. акция рафтестай 800 сомон кардаган духтаро марамад каседа дар корай нависен шона доставкатон кунанд. баъд ин намудо ҳаст ё ам 700 сомон ё ам бай доранд ё без салфетка на и калонай 700 сомон и 600 сомон 3 метр. инай 4 метра бидай духтаро мана туркиш. ира бинен ва ира бинен лёнай қай хушрӯи материалаш дастархона диден духтаро фасониша 700 сомонай 4 метрашай. ана баъд ини вилюруш бошад 3 метрай 600 сомон. инаи 3 метраш бошад 600 сомон. борои фасони эксклюзив хоҳем ку духтаро ки дигарон надошта бошанд ина миҷа биёен духтаро ё ки нависен доставкатон мекунанд. ҳама чӣ доранд ҷада бо нигоҳ куненда пижамо ҳастай ҳама намудош небулои оригинал диден небулара 4 5 6 ҳама намудош ҳастай. нархошон чандай 300 сомони диден чандта чӣ дора духтаро 300 сомон небулаи туркӣ. баъд медонен иҷада шарфам ҳастай пижамаям ҳастай ҳама чӣ доранд. кои эксклюзив ёфтумтона духтаракои азиз бренди амира камондагай биненда фарқ кунандаи ҳама тарафа фарқ кунандаи духтарако. ина бо биён аз наздик хитон бинен. ино 250 сомона шарфояй акция рафтеста 180 сомон кардаган камуш мондагай. ина марамад каседа дар корай оз дига моделашам нишонтон метием дига намуди шарфошонам ҳамаш моли дубаяй ручной овардаган хучонай дубай боровардаган гулчин карда овардаган духтаро бовар кунен нигоҳ куненда чӣ хушрӯай мана чанд модел доранд. иҷа бо 150 сомонашам ҳастай и 500 сомон. ина диден шарфи 500 сомон нишонтон додум духтаро. ина марамад бори алманалан ино мана каседа дар корай инам хебуракои фасон марҳамат бинависен доставкатон мекунанд ё ки биёен. ина бинен чӣ необычни хушрӯае и чанд пулай 150. инаи амбре 150 сомонай ва ира бинен духтаро мана беҳад фасон дига цветошам ҳастай. ҳози сезони ҳамина омада қахша и органзая материалаш хушрӯае мана марҳамат и цветчам аст и цветчам аст 150 сомони бо сангча дорад. ина биненда сангчаошон сваровски шишагӣ оригинал сангои дош дик дора байношта диден чӣ фасон метова
خلاصه اگر نوار خوش رو ندیده باشین ما رقمشون هم میمونم در روی اکران. کالونی شدیدین رقمشون هم میمونم در روی اکران. مراجعت کنین، رسمش هم میپرتین، انتخاب کنین، در و کک دستافکتون میکنن.